ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали мошини савдо. дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем. мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. боварӣ дорам ҳар яке шумода маъқул мешавад. навора бо диққат охира тамошо мекунем бародаро. дастгири моро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якбор дар канали мошини савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавин дӯстон. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар экрани шумо мебарояд. ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкашии харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон миннат дорем дӯстон. фикротон ҳатман дар комментария нависен. ин чиз барои мо зарур аст ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 154 сомони тоҷикӣ. рафтем. ва мо навораи имрӯзаро сар мекунем. яке мошини фурӯши мо аст. Opel Astra G соли барориш 1998 дар кузуфи хетчбек. объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтаста 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 26000 рубл. мошин ду дараи гуфта фавран мефурӯшемша. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris соли барориш 2014 дар кузуфи седан. рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мега соҳибаш фавран фурӯхтан дар кор. қарор дорад мошин дар шаҳри Санкт Петербург бародаро. нақша боша гуфтаста 460000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва нагуфта намуна бародаро ки шахсое ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. сеюм мошини фурӯшӣ Audi A4 соли барориш 1995 дар кузуфи седан. рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин 4 баллони 50% дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин алиша меша гуфта ба Starex, Zil ё Musso. қарор дорад мошин дар ноҳияи Лахш бародаро. нақша боша гуфтаста 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 180000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯши Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузуфи хетчбек. рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. ягон дард надорад. мега пул дар кора мефурӯшемша. харидори аниқ боша бо муомила мекунем. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтаста 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 187000 рубл. харидор аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши Daiwa 30 соли барориш 1995 дар кузуфи седан. рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати беҳтарин нагуфтай. документош 1 сола ҳастай. баллонои навзадагай, хадавоиш 100%. фавран мефурӯшем. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтаста 15500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ Lada Priora соли барориш 2008 дар кузуфи седан. рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка 100%, 4 электропакет дорад. гази 1.4 задагия. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаста 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Автомошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристи, авио мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, гази Евро 4, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, электропакет дорад, кондитсионер дорад. Мошин камудиш фақат ҳуҷҷатош тамом шудагӣ мегӯяд, задагӣ надорад, ҷавоб мегӯм. Срочно мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе 32000 сомон мегӯяд, ки бо рубли русӣ мешавад 26000 рубл. Ҷои пулгирӣ мегӯяд, дигар арзон намешавад. Марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳаштум. Ниссани фурӯшӣ дорем соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, авио мотор бошад д, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад гуфта қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нақша бошад гуфтасе 14000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 90000 рубл. харидор аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чихеле ки дар раст мебинем, ҳолати мошин хуб бародаро, та ин нархам арзан най. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара дарёфт кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс соли барориш 2003 дар кузуфи седан, рангаш бошад золотисти, авио мотор бошад CV2, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка автомат. мошин ҳамаҷиҳата созаи мотор чотка кор мекунад, хадавои 100% балонош нав, коробкаш созаи мошин ягон ҷур задагӣ пусидагӣ надора мега соҳибаш. мошин тозаи американка полни фулай ҳамаш кор мекунад, кожош ягон ҷур шудагӣ нестай. мошин полни 2008 кадагай, документош навай. хулоса мошина фақат мегири ҳай мекунӣ гуфтай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нақша боша гуфтасе 68000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 439000 рубл. харидори ани боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии Opel Astra F соли барориш 1994 дар кузуфи универсал, рангаш бошад сиёҳ, авио мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нақша бошад гуфтисай бародаро 22500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 145000 рубл. харидор аниқ бошад савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Chevrolet Lacetti соли барориш 2007 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, авио мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад, маълумоти бештар нависондагӣ нестай. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро нақша бошад гуфтасе 42000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 271000 рубл. харидор аниқ бошад савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии Daewoo Ganze соли барориш 1998 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, авио мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро нақша бошад гуфтасе 16000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 103000 рубл. харидори аниқ бошад савдо карда мешавад. савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 соли барориш 2005 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристи, авио мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин ҳолаташ беҳтарин намега соҳибаш, масалан намехира моторш инжектора, баллонош навай, документош 10 моҳи дига ҳастай. хулоса мошин сози бадай фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нақша бошад гуфтасе 20000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. бародаро раҳмат ки навро то охира тамошо кардем. дастгирии моро фаромӯш намекунем. дӯстон, мо бисёр спас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.